ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Умедворам ки дӯстон ҳама каса хуб ҳастен. Хушомадед ҳама каса ба канали мо. Дар навор имза дӯстон якчанд навъи материалҳои фурӯшӣ ба навор гирифтем. Материал ҳаст ва якчанд навъи запчастҳои фурӯшӣ материал ҳастад. Ана дар шаҳри Душанбе Қадрат бародаро ана як ростига бародаро як бародари тоҷикмон аз давлати Хитой бор меорад, техника равон мекунад. Чизе ки дар кор бошад метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама кардаш бошед, мошин ё ин ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, марҳамат дар васима равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. Мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем, ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба куллӣ фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. Ин бародарон бародари тоҷики худмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон марҳамат, дар ватсапшо навишед роҳи сафед. Худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, дар як ҷо ба ҳазир бошиден. ана якумин эълони материал ҳастанд, номаш Дуланай. соли баромадаш 2024 солай. Моториш 200 кубай радиатор дорад. дӯстони азиз, кузов дарозияш 2/30, паҳмияш бошад 1/35. дӯстони азиз, сӯзишвораш танҳо бензинай, хулоса бензини қадимӣ бошад. нархаш 25500 сомония. марҳамат кадиме ки заказ кани бошед, хулоса ана дар ҳолати хуби техника ягон камбудӣ ва расход надорад. пачка бародаро кадиме ки конкретни хадо бошад, марҳамат кунед. номерҳои ватсап 924 40 6306. номерҳое ки мисол кадиме ки аз ғариба ҳастанд, аз Федератсия Россия занг мезананд ё ки аз дигар ҷо, номерҳои ватсапшон монагай ва номерҳои дастишон, инстаграмашон монагай занг мезанед. Иншоалло ки ҳама лубои ҷода доставка мекунад. занг мезанед, маълумоти бештари материалро аз худи суҳбатшо пурсон шавед. дӯстони азиз, дуюмин эълонам боз як тӯдига материал аста. иш рангаш мисол краскаш савзай, ишам чистай ҳамон материал. номаш Дулан, соли баромадаш 2024 сол. моториш 200 кубай радиатор дорад. кузов мисол дарози кузоваш 2/30, хулоса 2 метр 30 сантиметр, паҳмияш 1 метр 35 сантиметр. бензини қадимӣ бошад. нархаш 25500 сомонӣ. ина марҳамат кунед дӯстони азиз. бо нагӯям ки акани ҳастиндаҷа материали фурӯшӣ реклама намекунад. хулоса бо дӯстони азиз, беғайр аз материал ё ин ки запчастҳои фурӯшӣ, бо дигар техникаҳоро ҳам бигиред, заказ кардан метавонед. заказ мекунед, ба лубои ҷора доставка мекунанд. номерҳои ватсапшон, номерҳои простой монагай занг мезанед, маълумоти бештари ҳамин материалро аз худи суҳбатшон пурсон шавед. дӯстони азиз, севимин эълони кадиме ки материал дорад, мисол ана кабина шикастагия ё ки ана пушидагия, марҳамат кабинои нав заказ кунед. кабина ҳастай ҳама стойкаҳоша дорад бародаро. шоткаи пешаш кнопка қадим мисол чӣ мешавад, рӯшнои нестай. нархша 1300 сомонӣ мега. марҳамат кунед, заказ кунед. номерҳои ватсапшон, номерҳои дастишон монагай, маълумоти бештарашон тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, чорумин эълони мо хулоса зашидник ҳаст барои материал ва сечарха ва мотоцикло ки мисол дучархаам ҳастай. мотоцикл материал ҳастай. барои ҳамихелиро бародаро зашидник ҳастай. нархҳояшон 250 сомон дар Душанбе Қадрат. доставка ҳам бигиред, доставка мекунатон, равонтон мекунад бародаро. номерҳои ватсапшон, номерҳои дастишон ва инстаграмшон Умар 01F. марҳамат бизанед, ҳамаи техникаро мисол дорад. бодавен тамошо кунед. нархаш 250 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед, маълумоти бештарашонро аз худашон пурсон шавед.
Созен тенжен саломатиётон хубай. Бародаро дар бораи ҳамин материал мақсад рамаш дафтум маълумотон бутам. Мисол наи рамара ғавсиш 5 сантиметр. Мисол ҳастай рамои борикаке ки 4 сантиметр ва 4 сантиметр нест. Баъд наи барш мисол на 10 сантиметр. Ҳастай бо мисол рамое ки 8 сантиметр. И 10 сантиметр. Яъне профило ҳамаш 10 сантиметр. Мисол рамои простой нест. بعد نه اینجا مقصد بالون بسته یا اینجا پسکن از بالون نیم اترول کچه را مقصد دولی از داود روی میکنیم اینا بعد این ایرا چسبوندگی که مثلا تویستون باری وزنی مقصد خمونده بار میکن برای مثال زشیتایی به هر چیزی خوبه ایده بعد زد نیموسی 5 بولتای ارگینال بعد لیمیه درون نه این ایرا چسبوندگی ایز амортизатора мисол ки вақте ҳай карданда ҷост ки намерава моторол мақсад ин миях ки мерава бисёр намезана кӯли хош баъд наиҷа да мақсад и стойкое ки тарафи вилка рафтага мисол д тага неста бисёр мотороло д таг и 4 тага 1 2 3 4 та мақсад профил дора мақсад конкретни мусфакам кардаган ҳай моториш 200 кубай با رادیاتر موتوری وونجانگ موتوری پیش کنکرتنی موتور زده گیوان خوب بعد اینا بسیاری رامو مقصد نه درنش خالی بسیار داره مقصد در ما خالی نیست 5 تاگش کرده گیم 1 2 3 4 5 تا مقصد ستویکوی همین 10 سانتیمتر غوز پامیش 5 سانتیمتر غوزش 10 سانتیمتر زده گیمش مثال کنکرتنی باده های با میان پیش مقصد نزدیک میشه میبینید اوکی سلامت باشین برادرو